салом алейкум ба тамоми дӯстони азиз. Инаи рӯз мо ҳама каса якҷоя шида ба тамоми ҳунармандон сабти як филми нав гирифтесем. Хай хуб мефаҳмем ки ку дар бораи кино чӣ хел муҳайёҷон дар бораи кино чӣ гуфтанӣ? аввалан гуфтанӣ мапа галаҷон ки салом алейкум ба ҳама подписчикҳо, мухлисо, ба ҳама шахсоне ки моро мешиносанд, ҳама каса имрӯз ба ҳамроҳии устодон Акмал Ҷумаев با همروی اکای دوستمرود سانا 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 кинои нав баъри кули тамошобинон, кули ҳамватанон, кинои занкалонҳо баъри шумо. ҷаноби хонуми зебо ана Фотима Бону зани мара бозӣ мекуна. Ин шукалона анаи насамдила там шукалони? Не, ма занкалон албатта. Ина главни рол занкалон. Дӯстони азиз, ина самуса, ина овқатҳои уйғурӣ, мусулмоно, бародарои азиз, ҳамаи шумо дама мегӯям ки уйғурида ки меоед мешинед, касоне ки овқат заказ мекунанд, самуса заказ мекунанд, хеле меоед ҳамҷода мешинанд, аймаи ганда насиҳат хуморам даъват кунед, мо овқатҳо бишинем бихӯрем, бемилад овқатҳои бамазза дорада. هر کی مرا از تو جدا میکنه در زندگی کاری ثواب میکنه ای دخترک روش سیاه میکنه عاشق نیستی برای پل میکنه ای عاشق نیستی برای پل میکنه ای هر کی مرا از تو جدا میکنه ای در زندگی کاری ثواب میکنه